Салом алейкум, мардум. Телефонҳо да висина нигоҳ кунед, тамом ҷабо телефон овардем бозӣ. Телефонҳои Redmi набояд, телефонҳои Redmi овардем. Хонаро тамом ҷабо овардадем. Одамое ки бисёр Samsung-ҳои A55 мебуриданд, 55 ам овардем. A35 фақат сиёҳшон. Ва иҷа бошад A15, телефонҳое ки бисёри бад мераванд. Телефонҳои Samsung A15 4 ба 128, 6 ба 128, 8 ба 156 тага ҳамаш дар наличка дига омад. Ва иҷа бошад телефонҳои Redmi Note 13 Pro, кадом память 8 ба 256 тага. Бо иҷа бошад Poco X6 Pro 5G 8 ба 256 тага. Я бошад телефонҳои A05. Касоне ки пуриза буданд телефонҳои, яъни телефонҳоро бо охир овардемшон. Ва иҷа бошад як Poco-ро кунем. Ҳозир ҳамаша маҳсултон бошад, инҷо мекунем, мебинем. Ина телефони Poco X6 Pro, телефонҳои игровой я, одамое ки гирифтагиан шумо медонанд, ки чӣ хел телефони бақувват. Телефони Poco X6 Pro процессор бошад 8300 Ultra, 120 Гц экранш кор мекунад, AMOLED, 64 мегапиксел камера, 60 ватта турбо зарядка дорад, 5000 мАч батарейка, як рӯза мерасад. Дизайнаш чорта камера, якта вспышка дорад, фронтальный камера 32 мегапиксел. Корпус бошад плас чи пластмасс, чехол и сиёҳ худаш дорад. Инҷа бошад 67 ватта турбо зарядка, 67 ватта турбо зарядка дорад. Ва иҷа да як тайга телефони дигарам ҳуй кунем. Ҳозир бошад телефони Samsung A15 ро ҳуй мекунем. Samsung A15 кадом память и? Память и 8 ба 256 тагаша ҳуй кардам. Ҳозир 8 ба 256 тага дар магазини мо чанд рубл мешавад? 18 000 юан. 18 000 рубл мешавад. Телефон процессор MediaTek Helio G99, метавонед навигатор истифода барен, бозӣ кунед ҳам мешавад, телефонҳои обычный, бозии обычный. Отпечатки палец бошад айпара ҷои киштанак ва экран Super AMOLED кор мекунад, 50 мегапиксел камера дорад. Дар реи толка бошад кабел мешавад. Номерро дар рӯи экрана метавонед магазини Реафон заказ кунед. Телефонҳои Хонорро ҳама моделҳо омаданд ва дигар моделҳоро ҳастанд ба Tecno, Neo 3, Redmi A3, телефонҳои бюджетный, ҳамин сар мешавад аз 6,5 то 150 тара сар меравад айфонҳо. Саломтон, бахт.